границаҳо маҳкам шид, дигар намемонад тоҷикоро граница гузаштан. Як ҳафтада як бор дар границаҳо мақсад оз як чанд одамои хидмо клиентои хидмо ки ҳастанд ҳам занг зада. ассалому алайкум ба ҳама, иншоалло ҳаматон суд ҳастин, хуб ҳастин. Хоб имрӯз сана уже 23 шудаги соат 2:30 шаб. бовар кунед як 700 ё 800 одам занг задагиам барои ҳамин границаҳо маҳкам шид гуфта. хоб дар ҳамин шаб маҷбур шудем хистем як видео кунем, ҳақиқати корро фаҳмонем ки чӣ гап корай ва ин гапе ки границаҳо маҳкам шид ай ки ҷо биромадай. хоб бародаро, ҳамин рӯзи 22 як галасаҳои дар ҷои пафтиям ки типа границаҳо маҳкам шид ва дигар намемонад тоҷикоро граница гузаштанд. галасаҳоя кадоме мепартояд, кадом одаме ба фикрам як ҳафтада як бор границаро мерафтаги одам ки намедонад ки чӣ гап корай границада. Намехе гапи кор ай рӯи ҳамво иққа одамо ҳама да чӣ мегӯянд ташвишанд ки намедонанд чӣ кор кунанд, барое ки бисёриҳо уже билет харидагианд. хоб бисёриҳо ба қарибӣ документашон тамом мешавад, ҳозир ҳайронанд ки чӣ кор кунанд. хоб мехоҳем дар ҳамин тема подробно гап занем, чизе ки ҳастай, чизе ки гузашт гап мезанем. хоб аз рӯзи 22 дар границаҳо камтарак проверка сахт шид. Яъне чӣ хел? шуморо телефонотона мегиранд, як проверка мекунанд ки шумо дар куҷоҳо, мақсад дуруни телефони шумо чӣ дорад, и чӣ ҳастай. хоб якум. Баъд дуюм, хоб нашод риш камтарак серьёзно шидагиам, мақсад одамое ки ришашон баландтарай, хоб эҳтиромона хоҳиш, мақсад камтарак ришоро пасттар карда биёем, барое ки ҳамин чирам қабидестанд. Проверка мекунанд ҳар як тамона, мақсад қатимон савол-ҷавоб мекунанд ки мақсади омадан чӣ, барои чӣ омадем. Кадом одаме ки гуфтестам як ҳафтада як бор ба фикрам граница мерафтагия, ба мошин маълумай уже ҳамон бироварда дар байни халқ паҳн кард. мақсад оз як чанд одамои хидмо клиентои хидмо ки ҳастанд ҳам занг задастанд, мегӯянд акаям хеле шидагиай, мегӯям бародар намехе проверка ҳастай, тамом. ӯ проверка мекунанд, мақсад чира? Шумо мақсади омадантон чист? Ба чӣ мақсад омадагиам? Шумо қатъи шумо бигем просто суҳбат мекунанд, тоғритар мешавад. хеле нестай ки тоҷик адена, узбек адена, қирғиз адена. ин гап ягон ҷода нестай. ҳамин муҳоҷир мақсад ҳама якем, тоҷик, узбек, хоҳ қирғиз, хоҳ қазоқ, кадоме ки боша, ҳама дар назди қонун як ҳастем. баъд барои як тоҷик намекунанд законалӣ. шумо инро бовар накунед. гуфтагиае ки мақсад то 15 июна тоҷикон наоянд. ин дар кадом закон аст? чӣ ҳам боша, любой законе ки дар Россия мешавад баъди 6 моҳ амалӣ мешавад. инро ҳама медонанд. шумо ҳамин гапҳо дар як ҷо бовар мекунед, ман ҳайронам. камтарак худтон логикатон истифода баред, чӣ гуфтестед, чӣ гап рафтестай. проверка буд, дар аввалам проверка буд. ҳама одамое ки депортатсия ҳастед, илтимос наоянд граница, худтона бедараг гам накунед. тамом, ҳамин гапай. ҳақиқати кор ҳамин ай. чӣ ҷое ба ҷо кунед, чӣ ҷое вай кунед. кадоме депортатсия наоянд. депортатсия шидагӣ бошед, наоянд ки шуморо по-любому дар ягон ҷо наимонанд омадан. хоҳ ба аэропорт равед, хоҳ ба самолёт, хоҳ ба ягон раҳи дигар. шуморо намемонанд биромадан. мебуроед омаданӣ намемонанд. ина миай. баъд одамое ки аз зиёратаи корона қарз дорем, мақсад қарзе шумо уже судебни шидагиай, қарзтон калон боша, судебни шидагӣ боша, шуморо метавонанд дар аэропорт қапанд, то есть дар граница қапанд, ё ки намемонанд биромаданӣ. барое ки шумо қарз дорем, мегӯянд харҷи давлатро биспорен аввал. баъд одамое ки 3-4 та штрафам дорен, штрафҳои калон мақсад ба назар дорам, шумо пешакӣ камтарак фикр кунед, аввал ку штрафотон чӣ хелияй, супоридагӣ ҳастен ё нестен. дар инҷа штрафҳои шумо мебурояд ки мақсад чандта штраф доред. бачаҳое ки печатҳои фалшив доред, шумо ҳаматон хуб медонед ки мақсад ҳозир Қазоқистон аввал отказ кардагиай печатҳоро, мақсад пеш анализировать мекард, ҳаморо отказ кардагиай, ҳамонҷо ягон сум гирифтеста, ин ҷи ба ҷоиш неста, ҳама медонанд ягон сум гирифтеста, гузарондестан омадестем. одамое ки задагиен 10 борам ки равен, ҳамонҷо ягон чӣ метем мегзарем меем. дар болои печати шумо дигар печати анализировать гуфтан намезанад, барое ки уже мумкин неста одаи чиза кардан. як хело мегӯянд ки мо ӯ дафъ рафта будем, мақсад сум гирифта буд, бо ин дафъ рафтем, ин дафъ ҳам гирифтам, мегиранд. то паспорт алиш накунӣ, айти сум мегиранд. бояд ҳам паспорт алиш кунӣ ки печатҳо равад. барои ин бародаро, ҳар як гапе ки мебурояд ай даҳани халқ просто вай накунед. байни худтон гапа чӣ мегӯянд, поделиться карда чӣ накунед.
ягон чи маълум нест ки ки гуфтагиам гапа дар киҷо гуфтагиам. Ман дар хона меистам 1000 гап мегӯям, значит шумо бояд амро поделиться кунед. Камтарак логикатон истифода баред логикати кор кунед. Чӣ гуфтестин шумо худтон? Мега барои тоҷико короче то 15 июна мумкин нест 22 даи ҳамин рӯзи видео буромад. Сар мада соати намедонам 10 буду 11 видеоро партофтам. Ман одам гуфтам ки амро поделиться накунем, бедараги гапомаш дуруға проверка ҳаст, айне ки хеле гап нест ки тоҷикоро дига намемонанд. Мақсад ҷидо кардагӣ монанд. Ин гап нест. Ай ҳама эҳтиромона хоҳиш пеш ай граница меоен, камтарак хитон аҳамият ден, илтимос сар формалам камтарак чӣ бугум нигоҳ кунед, штоби ҳамҷа як одами нормали томена шуморо 2 соати дига зиёдтар нахапам. Ҳар яктатон катед гап мезанам, мақсад барои чӣ омадаистед, мақсади омадантон чи ай. Ҳаминро гап мезанед тамом. Гуфтестам баъд нашуд мешам камтарак вайкни нигоҳ кунед, барое ки ҳамирам нигоҳ кардистам. Телефон обязательно телефонотона нигоҳ кунед, дар ки ҷо ҳастед, чӣ кор кардестед. Телефонотона мегиранд ай дастон, дар пештон мекуванд ки дуну чӣ дорад, чӣ не. Барои ҳамин ай ҳама эҳтиром находиш, ҳамин чизода хуб аҳамият ден. Нафаре ки граница рафта омадаиста буден, ҳолиам ҳамун хел мақсад чӣ хеле мерафтем, ҳамун хел рафта омадаистем. Ягон проблема нест ай. Баъд бисёриҳо мегӯянд ки билети моро мақсад и бегаҳ барем, пага обед биёем. Мо медонам ки мо 3-4 соата, например 5 соата максимум границаро мегузаштем, мегӯянд обед гардем биёем. Илтимос ҳамин чӣ возможно нест. Мо намекунем, мо риска дар гардани худмон намегирем. Агар шумо бигем ки ҳо ман билетам ки успед накардам сӯхт, бигем коригарои мо офлоад мекунанд. Бисёраш ҳамин занг мезананд, мегӯянд ки нами хеле гуфтестанд, обеда обратно мо офлоад кун. Мақсад кадоме ки хоҳиш дорад ки обратно омаданаш обед боша, ба гардан бигирад ки ҳо агар ки мо успед накардем, билети обратно шоти худеш. Мо пеш мақсад успед намекардем, виноват мо будем, мо билетиро харида медоем. Бисёриҳо медонанд ки мо опоздат кардем, ягон проблема шуд, ягон чиз мо опоздат кардем, билетиҳои одаморо аз шоти худмон мехаридем. Инра медонистем чанди касое ки ҳамин проблема кард рӯбарӯ шудем. Мақсад 10% хеле моментҳо буд, мо аксари худмон медоем, барое ки мо договори мо ҳамин буд ки мебарем меёрем тона, мебурдем меовардем алҳамдулиллоҳ. Барои ҳамин 1 сутка мо расчёт мегирем барои хидмат, барои безопасности хидмат, ки чтоб мо дар раҳ хай раҳура мошин например ки вайрон мешавад, хай граница очирад мешавад. Бо ин хел проверка кам-кам рафтеста, мумкин 1 соат агар моро дар оҷа қапанд, ира мода минус. Барои ҳамин илтимос ай ҳаматон ҳамкоригарои моро маҷбур накунед ки намхали рейсое ки шумо дар времяш ближайшее бинаву ҳам суми хитона мақсад бедарак ҳайф мекунед, ҳам бо мақсад проблема бисёр. Бо шуморо гирем барем гостиница дамонем, бо бегаҳ барем биёрем, мақсад як такси маҷбур ки ақифои шумо як рӯз дига бо кор кунанд. ҳамон одамое ки мақсад граница рафта омаданиен, медонед ки документитон 20-25 рӯз пас тамом мешавад. Шумо расчётона гирем, мақсад занг занед, мегӯяд ки документи ман то ин ҳамин числа ҳастай. Хоб вариантҳоро коригарои мо гап мезананд ки кадом числа чӣ нархай, шумо дар вариантҳои удобниша гап мезананд. Хоҳ аэропорт Внуково боша, хоҳ Шереметьево, хоҳ Питер. Барвақтар муроҷиат кунед барои хитон. Мақсад ин ҳамин ҳафтаи охир як 10 рӯз пеш билету хеле қимат шид. Мақсад 10 рӯзе, ин ҳамин рӯз агар 23 боша, ай 27 то охири моҳ уже билетҳо нархаш хеле қиматанд. Нафаре ки 10-12 ҳазор ҳамин числоҳо харидагӣ буданд, 15 рӯз пеш уже 15-16 ҳазор шудагиак маҷбур харидистанд. Баъд аста як роҳе ки мақсад қариб 1.5-2 сутка мешавад. Ҳамхали роҳу кади бурда овардестем, неки камтар вақташ зиёдтар. Одаме ки мақсад чӣ бугӯм финанси камтар проблема доранд, ай мошина медонанд ки ин роҳ 1000 маротиба хуб ба ин раҳ меранд, ки мақсад вақташ камтар бисёртар. Занг мезанем, мефаҳмонем ушам чӣ хел рафтан, чӣ хел омадан. Ба фикри видео может саҳар мебурояд, может чам мебурояд, ҳаракат мекунем барвақтар партоем, ҳамин гапи границаро кушем. Бедарак мақсад 1000-2000 одам занг мезананд, ки ай занг бисёриша мо намедонем ки кадомаш ответем. Хоб баъд ҳамин чӣ гапе меша, ҳаракат кунем, канали моро бинен. Мо ҳаракат мекунем чизе бошад, ҳаракат мекунем ки чизе ки ҳаст ҳақиқат аст барвақтар партоем, ҳамин халқ бифаҳмад ки чӣ гап кора, чӣ гап дурӯғ аст, чӣ гап рост. Историҳои WhatsApp да мемонем, хоб YouTube мо да мемонем, Instagram да мемонем. Ин ай мақсад ҳақиқати кору бора ки ҳозир дар время гузаштаста дар границаҳо. Ба ҳар гапу чӣ бугӯм гапи халқ бовар накунем. Бахшиш ки камтар мақсад ховолием соат 3 шидеста қариб. Гапҳо ҳар тараф рафтеста, чашмо сурхай, бо ягон фикри бад накунем. Аллоҳ нигаҳбони ҳамат. Худоҳофиз.